салом алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳама каса хубен. нағзен ду намо палиё доштем. рӯзи 12 соати 23:50 через ош паридем омадем. 23:50 паридем омадем. соати 7 киргизистонда мо дар киргизистон уже фур омадем. мақсад киргизия то обеда полни будем. границаи киргизистона гузаштем, мо омадем границаи хмонда бегаҳ шид ва бегаҳ рамфаи хмона гузаштем ки границамона ин раҳ давомем. полни раҳ маҳкам мега барф задаи санг фур омадаи чизе ки раҳо маҳкаманд. айдина бегаҳ ина то ҳозира 12 соат гузашта вале ҳамбуӣ накардем. ҳозир ман шуморо мошинора ишондам. ина мошино инаме қадар умум мошин дар торш гуроб мақсад одам мурдагия хатия би ҳамура сартен мегем сар наметием. инҷа ҳаман хеле маҳкам полни мошина очрад ина коми ош қати омадания я фикрша кана ки ин хеле мен мемонад дар ноҳияи айние мавҷи. барои ҳамин эҳтиёт кунем хитона. хай мо омадем арзон гуфтане ки ҳам хеле раҳ намондем. ин бечора хатия би мо санобуд хаҷдат мекунем, лекин ин мардак гуроб дора одами мурда намондисан. ҳамин одам адаже барава на айди на бегоҳ то ҳозира раҳра маҳкам кардем. трактора мондиам гузаштанем. мо бояд инта барем наитак перевал қади бояд бигардем барем, лекин намондисан.